چه خیل істория тиктока тоза кунем ки тиктоки мо соз кор кунад. дар канал подписация карда лайк монда видеоро то охир тамошо кунед. дар болои тикток межиқем меистем. дар ҳамаи кулула меҷиқем. нигоҳ кунед чӣ хел пур шудааст ки тиктоке ки 20 мегабайт буд 3 гиг шудааст. ҳамин хотир тикток соз кор намекунад. барои ҳамин мо бояд тоза кунем историяша. поина нигоҳ кунед ачистид навиштага ҳамида меҷиқем. дар инҷа ачистид кеша меҷиқем. танҳо ачистид кеш окей мекунем. яъне 2900 мегабайт шид. як роҳи дигарашро нишон медиҳам ки аз ҳама беҳтарин аст. дохили тикток даромада аз дохили тикток тоза мекунем историяе ки мо тамошо кардем. видеоро то охир тамошо кунед, барои шумо фоидаовар аст. шумо чӣ история ки тамошо кардед ҳамашро метавонед тоза кунед ва тиктоктон метавонад соз кор кунад. айҷа мебароем. дохили тикток медароем. дар поиски боло нигоҳ кунем, поискда меҷиқем. дар ҷои поиск аломати нуқта мемонем ва поиск медиҳем. дар инҷа нигоҳ кунед, вашу история просмотра наштага ҳамида медароем. нигоҳ кунед, аз рӯзе ки мо тиктока кушодем, чизе ки тамошо кардем ҳамашон дар ҳамиҷа сахранӣ шудагианд. ҳатто видеоҳое ки мо тез листат мекунем ҳамво сахранӣ шудагианд. мо метавонем як дона удалит кунем, метавонем ҳамаша удалит кунем. бо диққат видеоро то охир тамошо кунед. подписияро фаромӯш накунед. дар боло вибрат навиштага вибратда меҷиқем. пояна нигоҳ кунед, вибрат бисёр история навиштагиай. ҳамеро меҷиқем, ҳамаш интихоб мешавад барои удалит кардан ва кнопкаи удалита меҷиқем. удалита меҷиқем. тамом мо чизе ки тамошо кардем пеш ҳамаш тоза мешавад. видео маъқул шавад, ҳатман дар канал подписация монед ва ҳар саволе ки доред баъди подписация метавонед ба ман диҳед.